дастаи ҳосилоти ноҳияи фархор дар оғози марҳилаи дуюми лигаи якум дар майдони худ бо дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат дар доираи даври 12-ум андари майдони рақобат шуд. ёдрас мешавем ки бозии мазкур барои дастаи ҳосилот аллакай аз дақиқаҳои аввал бобарор оғоз гардида, баъди иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ҳимоятгари канории дастаи соҳибони майдон Саидхони Амрохон бо як маҳорати баланд тӯбро вориди дарвозаи рақиб намуд. ёдрас мешавем ки голи мазкур дар дақиқаи чоруми бозӣ ба тури дарвоза ворид гардид. дар идомаи бозӣ футболбозони дастаи ваҳдат дар майдони худ боз ба қоидаститезӣ роҳ доданд ки зарбаи ҷаримавии мазкуррони Саидхони Амрохон бо як маҳорати баланд вориди дарвозаи рақиб намуд. футболбозони дастаи соҳибони майдон тавонистанд ки дар ин бозӣ пурра бартариро ба даст гиранд ва дар охири қисмати аввали бозӣ сарбони дастаи ҳосилот Саидалии Сафаралӣ голи сеюмро дар ин дидор вориди дарвозаи ваҳдат намуд. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 3-0 ба итмом расид ва дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад футболбозони дастаи ҳосилот аз канори рости майдон ба ҳуҷум гузашта дар натиҷаи партофти нимҳимоятгари дастаи соҳибони майдон Аминҷон Қурбонов голи дуюми худро дар ин бозӣ Саидалии Сафаралӣ вориди дарвозаи ваҳдат намуд. дар идомаи бозӣ нимҳимоятгари дастаи ҳосилот Хайрулло Азизов партофти хуби ҳамдастааш Исроили Сомонро ба гол анҷом дода, дастаи ҳосилотро бо ҳисоби 5-0 ба пеш баровард. зимнан дар идомаи бозӣ дастаи меҳмонон низ чанд маротиба кӯшиш намуданд ки ҳаддиақал як гол ба ҳадаф расонида рафти бозиро ба даст гиранд, вале дастаи ҳосилот дар хатти ҳимоя имкон надод ки ҳуҷумҳо ба гол анҷом ёбанд. дар нафасҳои охири дидори имрӯза ҳимоятгари канории дастаи ҳосилот Саидхони Амрохон якҷо бо Далер Чолов як ҳолати хуби голзаниро созмон доданд ки Хайрулло Азизов имконияти мазкурро ба гол анҷом дода голи дуюмро дар ин бозӣ дар номи худ сабт намуд. ҳамин тариқ дастаи ҳосилоти Фархор марҳилаи дуюми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лигаи якумро бо ғалабаи бузург бар дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдат бо ҳисоби 6-0 ба даст овард.